нафароне ки дар Федератсияи Россия қарор доред, аз дарди буғунҳо азият мекашед, пас ба доктор Анвар муроҷиат намоед. Инчунин табобати сутунмуҳра, табобати бемориҳои занона ва мардона ва табобати ҷигар бо доруҳои гиёҳӣ. ҳатман ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат кунед. нархи арзон ва дастрас дорад. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, барномаҳои канали Юрист TJ. тамошобинони азиз, видеоро то охирша бо диққат тамошо кунед. қарори шаҳрдори Душанбе барои омодагӣ ба таҷлили рӯзи ғалаба. шаҳрдори Душанбе қарори омодагӣ ва таҷлили ҷашни 70-умин солгарди рӯзи ғалаба дар ҷанги бузурги ватаниро ба имзо расонид. ба гузориши дафтари матбуоти раиси шаҳри Душанбе бо қарори Рустами Эмомалӣ, барномаи мақомоти шаҳри Душанбе барои омодагӣ ва таҷлили ҷашни 70-умин солгарди ҷанги бузурги ватанӣ ба имзо расид. тибқи иттилоот, раиси шаҳр бо ин қарор масъулини шаҳри Душанбе ва раисони ноҳияҳои пойтахтро вазифадор намудааст, ки иҷрои барномаҳои мазкурро тибқи тартиби муқаррар гардида таъмин намоянд. ҳамчунон дар арафаи ин ҷашн чун анъана бо иштирокчиону маъюбони ҷанги дуюми ҷаҳонӣ ва ҳамсарони ҷанговарон дар ин ҳалокат гардида кӯмаки якдафъаина расонида мешавад. дигар хабар оиди қурби асъор дар ҷумҳурии Тоҷикистон. чӣ хеле ки бисёре аз шумо пешниҳод мекунем ба мо ки мо ҳаррӯза қурби асъора гап занем, вале мутаассифона баъзан рӯзҳое мешавад ки мо фаромӯш мекунем ҳамин чиза ва имрӯз баҳри шумо пешниҳод мекунем. тибқи маълумоти Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон, барои имрӯз дар Тоҷикистон 1000 рубли русӣ баробар ба 161 сомон мебошад ва дар Орион Бонк бошад барои 1000 рубли русӣ 145 сомонӣ муқаррар кардагианд. дар Спитаминг Бонк бошад 106 сомону 50 дирам 1000 рубли русӣ баробар мебошад ва дар Алиф Бонк бошад 1000 рубли русӣ баробар ба 140 сомон мебошад. тамошобинони азиз, ба ҳамин видеоро ҷамъбаст мекунем. дар канали мо ҳатман обуна бишен то барномаҳои дигар. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.